салом тамошобинони арҷуманд, мо ҳузур дорем дар қитъаи якуми роҳи автомобилгарди оби гарм Нуробод. чӣ гуна ки ба ҳамагон маълум аст, яке аз ҳадафҳои стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ буд, ки имрӯз зери роҳбарии хиратмандонаи асосигузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷумҳурии Тоҷикистон пурра аз бумбасти коммуникатсионӣ баромада садҳо шоҳроҳҳои наву замонавии паҳнбар, ки ба талаботу стандарти роҳсозии байналмилалӣ ҷавобгӯ аст, сохта ба истифода дода шудааст. бояд гуфт ки айни ҳол мо қарор дорем дар қитъаи якуми роҳи автомобилгарди оби гарм Нуробод. роҳи мазкур аз се қитъа иборат буда, дар қитъаи сеюми роҳ сохтмони як пул бо дарозии 920 метр бо суръат идома дорад, ки дар гузориши мазкур оид ба роҳи автомобилгарди оби гарм Нуробод ва корҳои сохтмонии қитъаи сеюми роҳ муфассалан шарҳ хоҳем дод. инак гузориши моро якҷоҳат тамошо хоҳем кард. роҳҳо омили пешрафти ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоии ҷумҳурӣ ба шумор рафта, бунёди инфраструктураи нақлиётии ҳозиразамон ва аз бунбасти коммуникатсионӣ баромадан барои истифодаи афзалиятҳои сиёсати дохилӣ ва берунаи иқтисодии мамлакат ҳамаҷониба мусоидат менамояд. хушбахтона сиёсати созандаву бунёдкоронаи сарвари давлат шароит фароҳам овард, ки бунёди роҳҳои нақлиётгард барои ба якдигар пайвастан ва интиқоли молу маҳсулот ба минтақаҳои кишвар дар тамоми фаслҳои сол мусоидат намояд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади таъмини пешрафт ва рушду тараққиёти соҳаҳои ҳаёти ҷомеа роҳҳои ҷалби сармояи хориҷиро дар бунёди роҳу нақбҳо муҳим дониста, барои амалӣ гардидани нақшаи таҷдиду азнавсозии як қатор роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта асос гузоштанд. баҳри дар ҳаёт татбиқ намудани ин ҳадафи стратегии миллӣ, яъне баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ бо ташаббус ва дастгирии ҳукумати мамлакат, садҳо шоҳроҳҳои байналмилаливу ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ, пулу нақбҳо ва дигар иншооти муҳими роҳу нақлиёт сохтаву ба истифода дода шудааст. таҷдиду азнавсозии роҳи оби гарм Нуробод, пули дароз ва роҳҳои ба он васлшаванда масофаи 76 километрро дар бар мегирад, ки аз се қитъа иборат буда, меъёр ва қоидаҳои сохтмонӣ ба дараҷаи сеюми техникии роҳҳо дохил мешавад ва паҳноии стандартии он 12 метр мебошад. роҳи мазкур бо бунёди иншооту инфраструктураи мавҷуда, аз ҷумла пулҳову нақбҳо, стунҳои равшанидиҳанда, чароғаки роҳнамо, қубурҳои обпартову деворҳои ҳимоявӣ, аломатҳои роҳу хатҳои уфуқӣ ва дигар инфраструктураи мавҷудаи роҳ тибқи стандартҳои байналмилалӣ сохта шудааст. дар баробари 76 километр роҳи оби гарм Нуробод, пули дароз ва роҳҳои ба он васлшаванда, инчунин 45 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта, дар ҷамоату деҳоти ноҳияи Нуробод мунфаршу азнавсозӣ гардидаву мавриди истифода қарор дода шудааст. дар лоиҳаи роҳи оби гарм Нуробод се нақби замонавии муосир бо дарозии умумии 5365 метр, аз ҷумла нақби 35-солагии истиқлолият дар ҷамоати деҳоти ҳакимӣ бо дарозии 2605 метр, нақби ваҳдат дар маҳаллаи Луғур бо дарозии 1700 метр ва нақби Орионо дар мавзеи Дараи Ҳавз бо дарозии 1600 метр сохта шудааст, ки масофаи роҳро 24 километр кӯтоҳ намуда, масрафи сӯзишворӣ ва талафоти вақтро коҳиш медиҳад. ин се иншоот муҳташами роҳу нақлиёт бо хатти алоқаву шабакаҳои рӯшноидиҳӣ, дурбинҳои назоративу таҷҳизотҳои зидди сӯхтор, хатҳои уфуқӣ ва ишоравӣ, инчунин таҷҳизотҳои махсус барои поксозии ҳаво пайваст буда, аз лиҳози сифат ва иншооту инфраструктури зарурӣ дорои меъёру талабот ва стандарти байналмилалӣ мебошад. бояд гуфт, пеш аз ворид шудан ба нақбҳои роҳи оби гарм Нуробод, дар даромадгоҳи ҳар як нақб чароғаки роҳнамо ё худ чароғакҳои танзимкунанда насб гардидааст, ки ин барои бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт мусоидат мекунад. маврид ба зикр аст, ки дар бинои иловагӣ ё худ иншооти махсус барои назорату нигоҳбин ва идора намудани нақбҳои 35-солагии истиқлолият, ваҳдат ва нақби Орионо баъзаву таҷҳизотҳои махсус насб гардиданд, ки ҳамарӯза мутахассисон тариқи ин системаҳо дохилу беруни нақбҳои болозикр ва роҳи мазкурро назорат ва идора менамоянд. маврид ба зикр аст, ки дар қитъаи якуми сохтмони роҳи оби гарм Нуробод, мавқеи оби гарм Таги Камар бо бунёди 31 километр роҳ бо паҳноии 12 метр, 5 пули нав, таҷдиду навсозии як пули мавҷуда, бунёди 2 нақб, сохтмони 28 изгоҳ, 1731
101 عدد علامت‌های راه، 103020 متر خط‌های افقی یا خود نشانه‌گذاری نمودنی علامت‌های راه، 69 عدد قبرهای آبپرتو، 125 عدد دیوارهای حمایوی و 14860 متر مربع پیاده‌راه بنیاد گردیده است. اینچنین در دایره قطعه دوم راه автомобилгарди обигарм нуробод бошад, дар мавқеи таги камар нуробод сохтмони 47 километр роҳ бо паҳноии 12 метр, 6 пул, 1 пули муваққатӣ, навсозӣ 1 пули мавҷуда, 1 нақб, 25 изгоҳ, 2472 аломати роҳ, 156 метр хатҳои уфуқӣ ё худ нишонагузорӣ намудани аломати роҳ, 77 адад қубурҳои обпарто, 205 адад деворҳои ҳимоявӣ ва 14391 метри мураббаъ пиёдароҳ сохта шудааст. тамошобини наҷман чӣ гуне ки шумо огоҳ ҳастед, мо ҳозир дорем дар роҳи обигарм нуробод дар қитъаи дуюм. албатта дар қитъаи дуюм дар нақби истиқлол, яъне нақби 35-солагии истиқлолият, чӣ гуне ки мебинед ин таҷҳизот, ин ҳама дастовардҳое ки барои нигоҳубинии нақби 35-солагии истиқлолият насб шудааст ва албатта масъулин ё ки мутахассисон барои нигоҳубинии нақб ва барои умуман назорат бинед ки камераҳо муҷаҳҳаз насб шудан ва он баъзе ки албатта дар назди мо аст, умуман барои назорат ва барои пешбурди системаи дохили худи нақб коргар карда, яъне ҳамарӯза назорати дохили нақб, назорати роҳ ва назорати бехатарӣ ва қитъаи дуюми роҳи автомобилгарди обигарм нуробод назорат карда мешавад ва тариқан ҳамин системаҳо идора карда мешавад. барои пешгирӣ аз хатари садамаҳои нақлиётӣ ба ҳаёту саломатии ронандагону мусофирон дар роҳи мазкур якчанд мавзеъҳои воридгоҳи садамавӣ сохта шудааст, ки дар ҳолатҳои зарурӣ ё пеш омадани ҳаракати хатарафзои воситаҳои нақлиёт истифода бурда мешавад. айни ҳол мо дар нақби 35-солаги истиқлоли марҳилаи дуюми роҳи обигарм нуробод қарор дорем. нақби 35-солаги истиқлол зиёда аз 2,6 километрро дар бар мегирад. нақби 35-солаги истиқлол бо 13 намуд қисми коммуникатсионии дохил ва беруни нақб таъмин шудааст, аз ҷумла системаи ҳавокашӣ ва ҳавотузакунии дохили нақб, камераҳои назоратӣ, хатти алоқа, қисмати сӯхторхомӯшкунӣ ва дар даромад ва баромади нақб насб намудани чароғакҳои роҳнамо муҷаҳҳаз гардидааст, ки барои таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ мусоидат мекунад. дар даромади нақби 35-солаги истиқлол биноу иншоотҳо ба нақша гирифта шудааст, ки ин биноҳо айни ҳол пурра сохта ба истифода дода шуданд. ин биноҳо дар оянда барои кормандоне ки нигаҳдории нақбро пеш мебаранд, аз ҷумла барои кормандон утоқи корӣ, утоқи истироҳатӣ, ошхона ва дигар шароитҳо фароҳам оварда шудааст. дар оилаи сохтмони роҳҳои обигарм нуробод марҳилаи дуюм дар 4 нуқтаи алоҳида сохтмони мавзеъҳои истироҳатгоҳҳо ва хонаи модару кӯдак ба инобат гирифта шуданд, аз ҷумла дар километри 41, дар километри 45 ва дар километри 54 ва дар километри 65, ки ин нуқтаҳо аз маҳаллаи аҳолинишин дур мебошанд ва дар тамоми ҳолати фасли зимистон, тобистон дар ҳолати омодабош қарор доранд барои тамоми мусофирон ва иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ. инчунин ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои табиӣ дар мавзеъҳои селомади маҳаллаҳои Қандак, Луғур, Себнок, деҳоти Ҳакимӣ ва Муҷихарф, деҳаҳои Себак, Тухтор ва дигар минтақаҳои ҳудуди шаҳри Роғун ва ноҳияи Нуробод 14 пули мошингузар сохта шудааст. дарозии пулҳо наздик ба 1150 метр буда, интиқоли молу маҳсулот ва рафтуҳои мардумро бидуни танаффус таъмин мекунанд. сохтмони такядеворҳои оҳану бетонӣ, насби қубурҳои обпарто ва мустаҳкамкунии нишебиҳои ноустувор истифодаи тӯлонии роҳро таъмин намуда, нуқтаҳои истироҳат бо ниҳолу дарахтони ороишӣ ба ин ҷодаи хуштарҳунав зиннат мебахшад. бояд гуфт, дар доираи лоиҳаи мазкур, яъне қитъаи сеюми он, сохтмони як пул бо дарозаи 920 метр аз болои обанбори нерӯгоҳи Роғун дар назар аст, ки корҳои техникиву зеризаминии пули мазкур бо суръат идома дорад, ки ин пул дарозтарин дар Тоҷикистон хоҳад буд. роҳи мазкур аз се қитъа иборат мебошад, ки зиёда аз 78 километрро дар бар мегирад ва мо дар қитъаи сеюми роҳ дар пули дароз кор ва фаъолият менамоем. пули дароз аз 920 метр дарозӣ иборат буда, аз 78 мехсутун ва 8 ступояҳо иборат мебошад. дар пули мазкур зиёда аз 150 нафар коргарони маҳаллӣ кор ва фаъолият менамоянд ва зиёда аз 50 техникаҳои сохтмонӣ кор мекунанд ва мо барои сари вақт споридани ин пул
шабонарӯзӣ кор ва фаъолият менамоем. Пули мазкур аз тарафи ширкати чинӣ сохта ба истифода дода мешавад. қисме аз коргарони онро мутахассисони чинӣ ташкил медиҳанд. маврид ба ёдоварист ки мутахассисон ва коргарони пул ба 3 вақт хӯроки гарм, ҷойи хоб ва либоси гарм таъмин мебошанд. роҳи автомилгарди оби гарм Нуробод пойтахтро бо марказҳои маъмурии ноҳияҳои Нуробод, Рашт, Сангвор, Тоҷикобод ва Лахш пайваст намуда, равобит дар ҳама самтҳо аз ҷумла гардиши савдо байни Тоҷикистону Қирғизистон ва транзити минтақавиро густариш мебахшад. ҳаракат дар масири қаблӣ ба самти ноҳияҳои водии Рашт ронандагону мусофиронро дар бештари ҳолат рӯ ба рӯи ҳаводиси нохуш менамуд. фаслҳои баҳору зимистон дар ин ҷодаҳои кӯҳӣ ва фосилаи наздик ба нишибиҳои тӯлонӣ резиши сангу кӯҳпора, яхбандӣ, лағжиши замин ва дигар ҳолатҳои пурхатар шиддат меёфт. вазъи мураккаби роҳ ба рушди соҳаи иқтисоду иҷтимоиёт низ дар ин ноҳияҳо монеаҳои ҷиддӣ мегузошт. ташаббус ва иқдоми наҷиби роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди роҳи ҷавобгӯй ба талаботи байналмилалӣ ба ҳалли ин мушкил мусоидат намуд. маврид ба ёдоварист ки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари худ ба ҳамаи бинокорон ки дар бунёди роҳи оби гарм Нуробод саҳм гузоштанд сипосу миннатдорӣ баён намуда, изҳор доштанд ки иншоот дар рушди тиҷорати дохилӣ ва хориҷӣ, сайёҳӣ, ҷалби сармоягузорӣ, рушди минтақаҳо ва дар маҷмӯъ ба беҳбудии сифати зиндагии мардум нақши муассир мегузорад. Наҷибуллои Ҳомиҷон, роҳи автомилгарди оби гарм Нуробод.